яке аз бозорҳои маъруфи шаҳри Душанбе Шоҳмансур сар аз рӯзи чаҳоршанбе баста шуд. Даҳҳо фурӯшанда ва соҳибони нуқтаҳои савдо субҳи рӯзи 26 октябр дар берун аз дарвозаҳои ин бозор ҷамъ омада ва хостори мулоқот бо маъмурияти бозор шуданд. фурӯшандаҳо мегӯянд боро маҳсулоташон бо шумули маводи хӯрокворӣ ки эҳтимоли вайрон шудани онҳо вуҷуд дорад дар дохили бозор мондаанд. соли 90 дар ҳамаи бозор мурғи хонагӣ барои чӣ маҳкам кардан мо нагуфтанд, маълум нест. агар светҳоро кушанд ҳамаи маҳсулотҳои мо вайрон мешавад. вай борои қимат борои вай маҳсулотҳои вайрон мешудагӣ. бархе дигар аз фурӯшандаҳои бозори Шоҳмансур мегӯянд барои пешбурди тиҷорати худ аз банкҳо қарз гирифтанд ва ҳар рӯзи бекорӣ онҳо зарари дучанд мебинанд. аз тарафи дигар танҳо бегоҳи гузашта онҳоро хабардор карданд ки бозор баста мешавад ва онҳо натавонистанд маҳсулоти худро берун кунанд. ай банк 16 000 сомон қарздор соҳибкор ки барои тиҷоратам инам ай куҷо биёрам ҳамура маҳкам кунам. на ба доди халқ ки мераса. чӣ маҳсулот доред дар дохил? мо маҳсулоти қанодӣ, печен, у печен срокш бигзара гостандар мия мега ҷарима просрочняй. барои мо як рӯзане як соаташ залалай. масъулони бозори Шоҳмансур дар суҳбат бо мо